Бахшида ба соли ҷавонон, телевизиони Танин ва Замонавӣ Медиа тақдим мекунад. Филм аз созандагони «Арӯси замонавӣ як ва ду». Салому алейкум. Ҳамаи шуморо ба филми «Ҷавонони замонавӣ» даъват мекунем. Ҳозир дар хонаанд? Ҳа, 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 бит, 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 ҳозир. Аз 20 то 29 октябр дар Театри давлатии мусиқии тамошобини «Наврас», собиқ кинотеатри «Ватан». Маълумоти бештар ба рақами 92 884 20 07 ва 92 881 17 13. Ман туро дӯст медорам. Филми нави «Ҷавонони замонавӣ». Марҳамат, мо шуморо интизор. Ман розӣ. «Ҷавонони замонавӣ», ҳамқадами замон бош.